Ман ҳамчу точка зрения зритель, ман тамошобин, ман тура гав мезанам. Нигоҳ кун, ту мегӣ, ки аввал дар хайҳо мо қативаи исусу будем. Ту намегӣ, ки оиламай, намегӣ, ки ранги хоҳар, намегӣ, ҳамин чиз аниқша нагуфтӣ. Ҳамонро мақсад ранги зиндагӣ мекардӣ, просто зиндагӣ мекардӣ. Хорошо, нигоҳ кун, зиндагӣ мекардӣ, на? Вай нав арӯс нав. Мега, ӯ духтар ҳала намегирад, мега, мега пемира. Бес, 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 бес. Нигоҳ, Коҷиҷон, шумо зиндагӣ мекардед. Ту мегӣ, ки мо хайҳо қатия зиндагӣ мекардем, хеле исусу. Ту қатъи одаме зиндагӣ мекунӣ, нигоҳ куда, на табиат мебардорад, на нангу номус, на аму ор меган ку, орай чи, ҳанӯз виҷдони ор, ҳамин номус. Ту қатъи ҳама одам, мақсад, ҳам мегардӣ, зиндагӣ мекунӣ, оиладорӣ мекунӣ. Ту чӣ хел дилут ё ҳамин табиат ту мекаша, ки вай шав соати 2-3 шав ба телефон гав мезана ё ки вай мекуна? Ту мегӣ, кия? Вай мега, апамай, акамай, ҷои корай. Ту ҳамин да чишта мепӯшӣ, хаб мекунӣ. Як дуюмушта, ки вай гуфта, ки мара клевать кардеста, ҳама Атохуҷа. Ту чӣ хел ҳама одам қад зиндагӣ мекунӣ, ҳамн хел вай мекунӣ? Тура нангу номус наомад, ки бири биги, ки керн дар дани ё чат баъде ки нашид? Ту кадоме бошӣ, набошӣ, мада похуй. Ту раиси тоҷикои, тура чӣ мондай раиси тоҷико? Ту ки худат вообще? Тура раиси тоҷико мондиам, хорошо, киси ё чада миёй оилаи мада ё ки ҳамин духтаре, ки қатима зиндагӣ кардестай, ту миёи ҳамида вай клевать мекунӣ? Чӣ бара як бор нарафтӣ, нагуфтӣ? Ана хи ин вақт аку, бародар, дар бари ман шумо агар инсони мужики родной дар бар меши, бара медиди, ман чи хидм против чанд кас мебурондум. Намера гаштаги нака мурғ омад иҷа, биё, о давди наназу басер мумёдам, тукид мекард, як корои мара мекардан ку, мисли як раб будим. Аҷа дар бари меши, ман медидум, хатиё чи гап мезанад, дута се одам мешид, ман то она мехӯрум пеши группировка да уҷа тарсон кардаги. Гражданин, ту гражданин? Бале. Вақте заявление дар отделение, вақти заявление тра гуфтам, бинавис, чи бехам хали қати давитит кан, давитит кардан, ҳам нахоста ҳисобдан тра гуфтам, бинавис, а велосипед. Ту чӣ ба нагуфтӣ, ки не, хай, ман наменависонум заявление, просто ҳаме буромеравам масадай? Чӣ ба набуромадӣ, я шаҳри дига нарафтӣ, нагуфтӣ, айвес ҳамун отделение, айвес шаҳр ту жалоба нанависондӣ, ки ма гражданини Россия, ма шаҳрванди ҳамиҷа, ма омадам, ма ҳамара ҳамихи ҳамакаса ранги террор, антитеррор, бандит мара задан, да иҷа задан, да уҷа задан, отделение рафтам, отделение қатима ҳами хеле беабад рафтор кард, мара маҷбур дорад, ки бинавис, ки велосипед ғалидем? Чӣ ба дига шаҳр? Дар забони ширин садқа, ахи, вақте отдел экстренный вызов шид, ту заявление ё маҳкам мекунӣ, ту намебурои отдел. И воқеат афсона. Вақте отдел дуромадӣ, заявление мезананд ку, ҳамун шав маҳкам мекунӣ ё сразу мебури? Хеле неста, ман ҳамону мехӯрам. Ё заявление та мегиранд, дар кунут мезананд, ё ки якон та грузит мекунӣ, хеле неста. Оли ту мара гуфтести, ма қатима дигай, як мо отдел дуронди, мефаҳмем. Ба вақте экстренный вызов шуда гавда ҳабои шума, вақте гуфтим экстренный вызов, уҷа начальник отдел доклад мекунад пеши государство да. Мара гуфт, нахуй, мегирӣ, маҳкам мекунӣ делара. Чер қади гап задаган курди, яъне биз дар пеш саго истодай, хандида истодай, саго қади гап задистен. Я воқеа теори биё ҷа, мефаҳми қонуну қоидара. И ҳар солина қариб чанд тоҷика хидмат рӯй мекунанд, қади саго мустаҳкам аямҷа, бизи қонуни тоҷикода мегарданд. И конкретно биза ман хата гап занам, афсона мефаҳмӣ. Толи биё. Чӣ ҳам рӯз набуромад ютуб, ҳам рӯз барои чӣ набуромад? До такой степень бесоҳибира ма просто нафаҳмидим ё дидум, ки хеле дунё бедарвоза будан шуда, мақсад. Кафе. Ами. Инами қишлоқ ҳам айдагам хеле инами я тадгар задагиам пешонаш пола булуқ задаги дар бори ман, ӯам куши дига, ки ман шоҳид гуфта, дигари инсони сеюм одам участвует, ҳамин овада задаги 15 одам ман. Ҳамин Як тамом, як тамом, абаши, абаши. Бояд ягон мнение набурорем, бояд дуюм тарафам факт, далелошон қатъи, мисол, чӣ хеле гапошон қатъи, ӯ тарафам бояд гӯш кунем, ба уже мнениямона буроем, бародар. Короче, бародаро, ози як секунд, як секунд. Барои тамошобинои Ютуб, эфира параллельно дар Ютубам добавить мекунем ва баъдан касе, ки дар Ютуб тамошо дорад, ин барномаи пуррае, ки аввалша шумо надему, дар суҳбат кардем, баъдан отдельно монтаж карда барнома мешавад аз рубрикаи «Ҳаёти муҳоҷир». Мақсад, аи сипас шунондагиам дар Ютуб ӯро фаҳмонда. Ин ҳози параллельно дар Ютубам рафтестай ва баъдан ҳози ба тамошобинои Ютуб мефаҳмондестам, ки баъдан ин тамоми барнома нимша зиёдша шумо пеша надидем ва дар Ютуб шумо мебинед пурраша. Салом алейкум. Мерам, бачаҳо, вақти ина шумо мо шом шудиста, мо дар дига ҷоем. Билол бародар, гӯш кун, як савол дорум та. Гап за, бародар. Ту қадим духтар никоҳ карда будӣ, ту дони худо? Не, ма, бародар, ма открыто гап, ма чизе кардам, не, никоҳ надоштем. Хеле савол. Ҳаромкорӣ мекунӣ, ба худо туро намезана. Туро худо зада, ҷураҷон, туро ҳеч ки назада. Раҳмат, гап гап нест, бародар, ман ҳасан қабул мекунам. Раҳмат, шуда гап. Чу тамом фарод, ба худо гап доштам. Чизе аст, факт, далел, теси гап задан. Хеле саволои вазбин надодесен, саволи ҳоли никоҳ чи, мара янга қади хов чим чи гап задесен, ма тоқат кардем, саволи ту детский. Ягон мустаҳкамтар саволо бите. Билол, як дақиқа, худам як хоҳиши дигар. Кадом саволиш ки ба ғайр аз темаи видео будагиай, метавонӣ куллан хомӯшиси, ҷавоб надиҳӣ. Семейный ягон гап назанӣ. Чизеро ки намехоҳӣ, чизеро ки намехоҳӣ, ту право дорӣ, ки ҷавоб надиҳӣ. Не, хеле чихе мо шумо бояд ин Наврӯз, ин тапаки сиёра бояд мегуфтем барои Не, ман Наврӯза ҷошта гуфтам, ку чизе ки доираи дар доираи ҳамун масъалаи, ҳам проблемаи ҳам одамай ҷавоб гап зан. Кимчи ӯра биз гуфти, ту ӯра қарш кардам, чиё карда, ӯ кимчи, ӯ ягон чи доказать накард, ягон чи фақати гав назада кара. Гапои ӯ ҳама воздух да мондагиай дани момент. Ара, ин ягон хеле гарени боша, бирора, ман нишон метам. Янгам кай пеш якам рафтага, регистрация 3 моҳа ду бор рафта, Краснодар мондам, дага пеш якам рафтага. Ихе факт, далел, айри осмон гап назанем. Ман хеле фақат гап мезанам конкретно, хеле хеле тапакҳои инам аз барои хеле ҳамчун зирак бошед, гапҳои ҳавои гап назанем. Мадан илтимос, сар вайрон. Янгай, ту кай пеш яка свидание рафтагиай? И тема фақат дар темаи ӯе ки барои чӣ тура омадан, таҳдид кардан, задан, та заявление та қабул накардан, ҳуҷум кардан ба ту, восита домашний арест қарор дорӣ. Темаи видео конкретный ҳамин ҳастай ва доираи ҳамин агар савол, марҳамат, тем ба Билол. Билол, дар доираи ҳамин мавзӯе ки видеода гап задӣ, метавонӣ озод суҳбат кунед. Остальное ша метавонӣ игнор кунед, суҳбат накунед, ҷавоб надиҳед. Як ду сета савол шумо, як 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 табиӣ ангаша худаш, короче, исусу то умедода, исусу чӣ хеле ҳамун одамое ки ҳамун талятиян гуҷоан. Личный семейный дар кор нест. Фаҳмидам, гап омад, ки очаш қатиш гав намезада, исусу тамоман ҳами чиё чӣ хеле мисол мегем, мо чӣ хеле ба ҳар ҳол гуфтем, кани гӯш кина, ҳами хали овозо буровардян, короче, дар ҳамун деревня ҳами хали овоз буровардян, ира ради маърака кардагиян ятаккониё. Я о не ки фикрира ма фаҳмидам, фикри бародар, яъне гуфтание ки масалан, агар ки чӣ боша, бигира и радия бита, масалан, худша соз куна, гуфтание да и бародари саволтиям. Ирам боло бар касе гап биро, дарун гап зани, на ма биро, дарун гап зан. Касе ҳасти, хеле осмон гап назани, ай бари ҳамчун аз барои Аллоҳ, хеле ман фейлак нашавам. Наврӯза кия якум дир омад, якум ай модар ҳами сартар гуфт, ки занаки хубай, чи чия гуфт, бо истоди гап шад, ответ надод, дир омад, ҳақорат кард, чаира бечида ҳами ҳақорат кардан гирифт модари ҳамира. Ба и дир омад, худиш ба сайти кадоме буд, ответ и бояд дода. Бародар, биё, ҳамин чиз, биё, дубори себори гап назанем. Ки Билол, Билол, карта тамам мондагим дар прямой эфир данный момент. Агар ягон чи гуфтанӣ бошӣ, бугӯ ба тамошобинам. Акай Билол. Метавона догу бошед, чи сораи хима гир, ман як се чор мошин ма дар дасти ман, ҳаромхӯрон, як мошин най навпули, най навску бизи ҳамино ай ва вақт мешад, доказать мекунем. Доказать кардам, биёй, мара ҷавоб те, мард боша, ина бигира, адвокати мара пулша бите, мара бирора, ма доказать кунем конкретно. Натонистум, вақт мегӯм, натонистум. Ини хеле меша доказать, доказать не, ма модарша хеле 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 бояд ҳаста ҷа мард будам, ҷа мебурам, даҳат фалон мекунам, даҳат та чени рамкат бигир, не ки инҷа ба фикрам ки ком кӯдакон ақл надоранд, ҷа шида биён. Ҳақоратш мекардӣ, ту личный гузаштиста. Салом алайкум. Билол. Гап зан, гап зан. На ки иҷа гудаку шудаги, иҷаи хеле иҷа гудакам шудаги бошад, калонам шудаги, ҳама зритело, ҳама гӯш кардеста. Мисол мегем, хеле шумо кора меняша. Хай, акия гап тамом буд, шентенар саволи. Давай, ма савол ответ метум, мегреза ушта ишта метум, ответ ишта. Савол дора, гап зана. Салом алейкум, бародарои азиз. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ, бародар. Раҳмат, акай Муҳаммадҷон. Акай Билол, ман ҳамин мегум, таки ами понятие одамизод ами хелае ки ҳаминҷо ту мебурои, гап мезанӣ, гап мезанӣ, гап мезанӣ, ку мардум ту да бовар мекунанд, бо аус мебуранд, бо гап мезананд, ку бо вай да бовар мекунанд. Ҳамин мегум, таки бародар, агар виноват бошӣ, Аллоҳ хорат куна, агар виноват набошӣ, Аллоҳ кӯмакат кунаву ай ҳами мушкилӣ, ай ҳами ғуломӣ, ҳами сепчика дар пои тирама дидам. Мисол, ҳами як ранг ғулом айда, хеле ки давраи пайғамбари худо чода, мисол, давраи пеша буд, ки почашонда себ мезадан, ку този ранги ҳамун хеле ғулом шудагӣ. Ҳами мегум, ки агар виноват бошӣ, Аллоҳ хорат куна, аида бо вазминтаракта бидията, агар ки виноват набошӣ, Аллоҳ ҳарчи зудтар, Парвардигор, ай ҳами ғуломӣ озодат куна. Барои чӣ ки, бародарҷон, ҳеҷ ҳамҷа гап мезанӣ, гап мезанӣ, гап мезанӣ, бо мисол ау тараф ӯ духтара ё ки ягон мисол янгата меброя, мега марам факта далел дорум, манам ҷабодидаям, бо мардум вайда бовар мекунам. Барои чӣ ки одамизод ҳамин хелаяка, ака, мо намедонем, фикри ма ҳай. Барои чӣ ки одамизод ҳамин хелай, як тараф гап мезана, вақте ира бовар мекунам, бо ӯ тараф меброя, гап мезанам, бо ӯ тарафа бовар мекунам. Справедливо гуфтӣ, бародар. Барои ки нигоҳ куда, ба закони вор законҳо ду каса бовар намекунанд. Ду кас иш ба иш дурӯғ мегӯяд, ду ҷамоат ҳам даже ай ду одам сар мешавад, се одам сар мешавад ҷамоат ҳам. Ин вор законҳо ба китоби наму чӣ бигем, конститутсияи худшон зиндагӣ мекунанд, ам ай рӯи шариат, ай рӯи Библия. Барои чӣ ки ду одама доказать карда мешавад. Ту метавонӣ отмазка кунӣ, ман метавонӣ отмазка кунам. Биро, ина ҷа коме ҳасти, биро, ина ҷа, ина гап занем, дарум ина гап зана, касе ҳаста. Салому алайкум. Мумкина як гапа бугум, мебиром, мекушам видеома. Ҳозир як ҳабаши кепкадор буд, гуфта ки наход ҳаминқадр дунё бедарвоза бошаду шариатира. Як узбека ҳамхеле ситуация ҳамира нақл кардам, гӯш кардам, чира гуфт дорӣ, гуфт узбека нақл кардам, гуфта ки Тольятти ай ҳама ҷои писиёчатарин ай, гуфт, ҳамин ҷои намешидаи Россия ҳамун Тольятти ай, гуфтааст ҳамун узбек. Барои ҳамун ҳабаши кепкадор ҳамин гапа гуфтесам, гуфтак наход дунё ҳамқа бедарвоза боша, гуфт. Ҳамуро хостум бугум, короче. Сед ахи, алло ҷазои хайр барои саволу, алло ҷазои хайр дита, илм тазёда кна. Э, акай Муҳаммад, ман як чиза бесем, бародаро, як дақиқа, акай Муҳаммад. Лабай. Ма дами ма ози дар дурин танка хом гуфти гапо видеота тамошо кардагӣ нестум. Подробно фаҳмода метавонӣ ё ки ман бурам аввал видеоро айсай нав тамошо кунам? Бугу, ма коротко мефаҳмонам ситуатсияро, ту намедонӣ. О, ситуация чӣ гап рафтаеста? Ман нафаҳмидум. Ситуация ҳам хеле ки мувофиқи гуфтаҳои худи бародар Билол, и одама тӯҳмат мекунанд ба изнасилование ва янгаш против ш меброя, барои он хотире ки акаш мебарад дар ҷангу 5 миллиона бояд ки ҳам и мегирифта, ҳам янгаш. Янгаш намехоҳад ки даи бута, бандит нанимать мекуна, мувофиқи гуфтаҳои худи Билол. Албатта, бандит нанимать мекуна, то ки и аз пул отказ куна ва то ки ира хаб бидронанд, через арусаш подстава ш мекунанд, ки бишнонандша. Оне ки дар заявление навистагианд, ки и изнасиловать кардагиай, мувофиқи гуфтаҳои худи Билол, и кор дурӯғай. Тест ДНК чӣ? Ана ки тест ДНК-ра худат бугӯ, Билол. Тест. Ман ҳамо одамом, и бача дурӯғгӯ, вай личка тароиш карди, ҳамун нанависта шуд. Ина, акай Билол, ина. Навистагиам. Вақте ки мегӯянд, ки ту ҳамун нанависта, ки ҳамун духтар нест. Нависта, навистан. Талаб кардӣ. Я минут звукото набзани, акайро гузар, гап бизан. Мақсад, ҳамо одам, ҳамо одама личка тароӣ карди, ҳамун янгашай, кияй, ҳамун қариб гап зад, чӣ мега? О, гап задам. Ва чи вақту соат чи хатиба мегум, ки чӣ гуфтагия. Гап задагия хатиба, чанд кас буромадагия. Ина бесем, бачаҳо, як дақиқа. Ҳамин як чиз айда, ҳамин акай Билол. Акай Билол, гӯш. Акай Билол, не, як дақиқа, акай Билол мега ки Бачаҳо, ман ҳама савол. Акай Билол мега, ки мутобиқи ҳамун вор закона, ҳамун хай, ҳамун ака, мутобиқи исломам ҳамин ай, не? Ҳамин Умар разиаллоҳу анҳу мега, ки ай ҳама аввал фикри дуҷонибара бифаҳмем, баъдан гапи ҳаққа гуфта метонем. Баъдан ҳаққа фаҳмида метонем. Ҳозир бубин, бародар, инсоне ки якум шикоят мекунад, ӯ маънои ӯра надорад, ки ӯ мақсад бегуноҳай куллан. Ҳамин акай Муҳаммад то қатъи дигариш гап назана, якта ба якта ӯра наброя, ошкоро гап назана, иҷо мо ҳаққа фаҳмида наметонем. Агар ки тарсид, ранги лангуриву ранги Рамазон ки биромадан, ошкоро гап задана битарсана, фақат биган мо гунаҳгор нестем, пас дар фаҳмида мешавад, ки ӯ мо гунаҳгорам. Не, дар ҳолате ки ма хати кор мекунам, ҳар як желающий, дар ҳолате ки ма хати кор мекунам, ҳар як желающий ки дар иҷа гап дора, мебуроя, озод гап мезанам. Ман тарафгирӣ намекунам, ман нейтральный. И барномаи май, ма барандаем дар барномаи худам. Вай мада фарқ надорам, ман ягон каса тағагарӣ намекунам, ягон кас мара пулам наметиҳад, ягон кас мара намехара, нахаридаам наметавонам. Накунед, ба навбат гап занед, ин корам накунед, хеле тағопарастиам накунед. Иҷаи хеле гап нест. Акай Било, вақте ки ози қатъи ё айру шариат гап зани, гап занем, ҳами бачаҳои ҳами Кадори мошина бечора як соат. Илтимос, ҳамин тартибот гӯи рӯя кан ё ки якта якта овозошона кишен. Ман, Идрис, ман мондаштам, биги хабарандаи ки ҳама одамай, ҳама одамай, не ки ҳами хичон шунавидесиян, ҳалау лаш кардесиян. Якта якта. Салом алейкум, бародаро. Ҳамин ма дина дар группа нависагӣ будам, ҳамун марда қати ма гап задагӣ будам. Якум мақсад ма ҳамин чиза нависам. Просто хоҳиши ман ҳамин буд, ки ҳар ду тарафа бифаҳмем, баъд чӣ кунем. То что ӯ 5 миллиона мега, ки бояд мада медод, акам и гуфт, ӯ гуфт, и чиз неправильно, барое ки ӯ зан шака. Не, мо пура гап зана. Тибқи ислом ҳам дар ӯ пул падару модаршам ҳақ дорад, бародар. Падар, модар, баъд зану кӯдакош, тамом. Акар дода ягон кас ҳақ надорад. Бародар, дар тақсимоти пул муфтиёт нашем, ҳар кас аз пеши худаш фатворам ната. Ӯ отдельный корай, бародар, и отдельный корай. Иш ай уш фарқи надорад. Шояд акай Билолам пула мегирифт, дар фарзандои ҳамуз масраф мекард. Неки. Шояд ина модари ӯ гирифт, дар фарзандои ҳаму худаш расход накард, гирифт як марди фосиқе, ки чун чикора мекунад. Ана, неки як гапа ки, бародар, нашоти шар, подожди. Акай Ҷаҳонгир, ва баъдан акай Ҷаҳонгир, чӣ хеле ки акай Билол меброра, голоса ношун мета, ки акаш гуфтагие, ки мақсад пула мақсад ту бигӣ ё ки иқаша бигӣ. Ҳар инсоне ки вафот мекунад, аз ҳама аввал молу мулкиёти ӯра пеш ай мурданаш ӯ инсон чӣ гуфтагия, яъне чӣ васият кардагия, молша ба кӣ бахшидагия, аввал васияти ҳамун мурдара иҷро мекунад. Агар ки ҳамин бародар далел дошта бошад ки ҳамин бародар далел дошта бошад, ки ҳамун акаш да ҳамин мақсад чӣ кор карда бошад, васият карда бошад, занаш як қатра ҳақ надорад бигирад. Иҷа дар гап сари васияти ӯ мурдагӣ рафтеста олӣ. Ҳамун васият ҳаст ҳози ё ки не, акай Билол худаш падро. Ана, гапам дар сари ҳамин рафтестай, ки ана ҳамун васияте ки кардагӣ, ана ҳамун. Ва дар иҷа ду группа чӣ биромадестай: як кас мега, ки бале, дар ҳар замона, дигар тараф мега, не, дурӯғай. Ина иҷа гап. Ҳамура доказать кунан, исбот кунан, буроран, то что ки ура изнасиловать кардага, тест ДНК кунан, ҳамаша. Тамом. Буроран, гап зан. Охи чи иҷа ари шариат мегӣ, яхе одам пушти сум. Кстати, подожди, ки подожди, иҷада нашоди тест ДНК, Билол, ту хаб мекунӣ, местӣ. Гап зада будем дар барномаи пешина дар бораи тест ДНК. Ту қатъию духтар зиндагӣ мекардӣ, какой причём дар иҷа дига тест ДНК кардан, вақте ки ту зиндагӣ мекунӣ? Не, может, ё тест ДНК барои янгаш меган. А, барои янгаш. Барои ӯ меган, бале, бале. Ну, барои янгаш, барои не, иҷа гӯш кунем, бародаро, барои янгаш жалоба нест. Ҳо, барои янгаш фақат овоза шидагиай. Акай Муҳаммад, акай Муҳаммад, як нуқтаи дигашам бугӯ. Мақсад ки ман алҳамдулиллаҳ видеои худта то охира гӯш кардам, мегӯй ки ана дар темаи янгаш ягон чиз нест, дар темаи янгаш ҳаст, ба хотире ки одамое ки дар дуруни зиндон буданд, мехостанд акаи Билола кӯмак бикунанд, вақте ки ӯ овозара бурмад, дигар ӯ бо кӯмакш накарданд. Яъне ирам як садди роҳи ишед ки проблемаи ирам ноҳал монд. Агар ки и чиз, и гап хабар намешид, ӯворам ира кӯмак мекарданд. Не, ма тра фаҳмидам, брат, не ки гап ма ира фаҳмидам ки Билол, як минут, ма ира фаҳмидам, брат, не ки гап дар бораи онае ки вақте ки ҳозир мо гуфтестем ки ҳамин кор ҳақиқат дора ё надора, мо ба тест ДНК метавонем фаҳмем, ира мо наметавонем аллакай. Барои чӣ? Барои он хотире ки аи кор вақти хеле ҳам дароз гузаштагия ва дар бораи ин кор ягон кас жалб кардагӣ нест. Агар боша ҳам, мо ира наметавонем ягон хел фаҳмида тасдиқ карда. Не, кардан, кардан, ду бор ДНК кардем, ду бор набуромади чи. Қатъи янгат? Не, ма дар бораи янгам нагирем. Охи, Билол, ту хови ё ки сарат ях кардагия? Ҳоз дар бораи янгат гап рафтеста. Янгай мо 2 сол шид, янгай ма рефоқара, янгай мо ҳоз дар бораи янгам боша, бё конкретно дар бораи гудак пурсидесем, конкретно буро гап зан. Ҳоз ман нафаҳмидам, дар бораи суди ма пурсидесу ки. Не, ҳоз ям бародар дар бораи янгат гап амро ма гуфтестам ки ин кор дароз гаштага, имконият дигар надора ро тасдиқ кардан. Ки буд ами айначалаш натур ки ман сразу ответ дим калтам худ буро коми аси ҳоз я чӣ шуд, ям худ буро. Не, бар ман нашоти тест ДНК пурсидесам, гуфтам ки каса изнасиловать кардан, туҳмат кардан. Ман ҳамура гуфтам ки тест ДНК чӣ? Рост мегӯяй, бародар, насил қатъиан духтар буд, қатъиан гап не, мара ҳоз ё туҳмат. Ман ҳамун духтара пурсидестам. Ана, нашоти арӯсаш тест ДНК, бародаро, вақте ки ту қатъи духтар зиндагӣ мекунӣ, какой тест ДНК? Ва ту зиндагӣ мекунӣ, ту по-любому хобхез кардагӣ. Накунӣ намешава. О, иҷода фақат агар ки мо бигӯем ки не, ин кор шидагӣ неста, фақат як кор карда мешавад: агар ки действительно ё контакт надошта бошанд, дар ин ҳолат Билол гунаҳгор мешавад. Яъне ки тест ДНК ира гунаҳгор намекунад, ира оне гунаҳгор мекунад, ки агар ё действительно отношение надошта бошанд. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ира ба таҷовуз гунаҳгор кардесиянд. Тести ДНК гунаҳгориро рад ё ки тасдиқ намекунад. Гунаҳгориро рад ё тасдиқ мекунад оне ки ё отношение доштанд ё надоштанд. Чӣ хеле ки Билол мега, ҳо, мо хобхез кардагем, барои хотире ки мо дар отношение будем, а духтар гуфтай: не, и мара изнасиловать кард, мо набудем отношение. Ин ҳеҷ дай гап. Ана метавонам ответ битем сразу, ман инҷа фаҳмидам. Ҳо, ҳо, ана инҷа метавонӣ ответ бидӣ. 16-уми намуд ноябр ман қати духтар охирон бо хор рафтагим, 23-юм бо шинос шидем. Ҳамун шаб мега ки вақте ман рашк кардам, телефон тавош нашкой, ҳамун шаб ман зада айревниса мисол сур кардагим. Иш ҳамун шаб гуфтеста ки ҳамун шаб мара и гоида сур кард. Мега ина хеле ан ҳамун шаб мо дар назар дорем, ҳамун шаб бурда эксперт спордагем ду бор. Не мегум, ё мега ки кардагиан, ан ҳамун шаб мо дар назар дорем. Хеле бигим, мо дигар рӯз ҳар рӯз ман рости гап сахтам бираса, гоида хоб мекардам духтара, ӯ проблема нест, ӯ гоидани ӯ. Агар ту ӯра изнасиловать мекардӣ, агар ин кор изнасиловать кардӣ мешуд, пас мумкин ки ту бояд ягон ҷои духтар сахт меқабидӣ ё ягон ҷош кабуд мешуд, ягон чи мешуд. Не, чи қади доказать карда метавонӣ? Не ки ҳамин чизра напурсӣ ки кани доказать ки ман ягон ҷо ҳамира изнасиловать маҷбурӣ ягон ҷо. Метавонам гап занам? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Метавонам ответ табуте, бародар? Бале. Гӯш кардистам. Ана, бародар, напурсид ки дар бори ҳохи дар бори ҳам ду бор анализ спордагем. И духтаро мегӯянд ки дар гиҷо чишидагия, мегӯянд ки не, ина бош, и се ина бандҳо рафтаган, дар болои сараш додаган ки мо шоҳидем, ҳамин бача натури ҳамин Билол ҳамира изнасил кардам. Ӯ шав, ӯ шав ма духтара задам, кардам, аллоҳ буд, ма будум, ҳички набуд. Кӯи зино кардагӣ, худо задагӣ. Исбот мекунад ки ӯ зино кардагӣ, худо задагӣ. Алло ҳидоятат кана, комин бошӣ. Ҳамин барномарам, ҳамин гапира ки чӣ намуд шоҳид будан, ман дар барномаам ай Билол пурсидим ва як бор дига мепурсам та. Ва Билол ҳамин версияра ҳоло ман хати ҳами ато гап задам ку пешаи нами эфир барнома тост ки ман съёмка кардагиам, ман съёмка кардагиам. Ҳами шоҳидира ҳамо чӣ хел гуфтагианд, чӣ хел шоҳид буданд дар ҳами то что ки ту ӯро аз мо гап занак, ҳоли огар дига и фоидашон огар кадеста буданд, мо гап занак. Салом алейкум, мумкина ма гап занам? Мо ҷавоб тия, брат, ба гап зан. Ответ чатия, бугу, Билол, бугу. Алё, мара мешнавед? Мешнавем, бугу. Дар бораи гуфтаисти ки и бачаҳо айкҷо дидана. Бандито. Мақсад, шинос гуфтае, ки ман шоҳидам. Чи, как, чӣ гуна? Ана, ана, мора ман хилосаи мара бибинени мактаб хай дурак ҳам боше, май да тавонистем, ки ҳамуша ма духтар симиш ки набуд. Баъд ай парда 3 рӯз мегзара, иё меран се каса, отдел чор каса, панҷ каса меран, мега мо будем, мега пеш сагодам хеле гуфтест, яъни паданалато ман нестум, духтара инам бандито отдел меран, ҳам каса добровольно меган, нами и хоҳармон меша, ин ҳами бача мирам хеле кард бема. Духтар хаб места, ё гап мезананд ва распечатка мекунанд, бо тем более бизай ҳамҷа шинос дорад сагода. Просто пастава. Ассалому алайкум. Ҳамаш пастава. Ҳусейн Шарипов. Нафаҳмида бошӣ. Муҳаммад Шарипов. Лабай, лабай, алайкум салом, хуш омадӣ. Бахшакам, ҳамҷа минут гап мезанам, ба хотире ки ҳами пеши гаптона ҳаматон узр. Биё, биё. Ҳами чӯ ҳукумат ҳам мебина, ҳами ҷанҷолҳои калона, ҳами ҳукумат ҳами корра решать намекунад. Мақсад, ҳам маранам хеле шӯриш дадохтай, бояд ҳами корора ҳукумат решать кунад. Охи ира бибин, и бечорора, и ҳами гудак да ку. Ма якаме ки тамошо кардам, ба худо, Муҳаммад Шарипов, ба худо, гирияи то охири барномата гирия кардем. И бечорара и қадар зулм дар ранги гуфти гапо тюремщик ӣ, ба и ҷавонӣ и қадар азоб задиянша, и гав зада наметавонам. Кумитаи ҳами гуфти гапо сафоратхонаҳо ҳамира намешунаванд. Хоб, ҳама гапот маъқул, ҳамаша ҷавоб метам, леки так, як минут, не, подожди, Билол, я под Билол, Билол, ҳози бес, ман ҳама гапҳоша ҷавоб метам подробно, брат. Сар мекунем аз ониш, ки чи ҳам қадар шӯриш мекунен гуфтан чӣ маъно дорад? Не, шӯриш не, ман барои нашод шумо мекунем ва ё гӯш намекунам, ба доди шумо намерасам. Окей, ман фаҳмидам, ман фаҳмидам. Шуморо ба худо ҳама блогере ки беҳтарине ки дар ҳами Тоҷикистон, ман хеле ранги худа дадидам, ман худата подписчик там, мақсад. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Ҷавоб дар савол. Хоб, саломат бошӣ, братҷон, саломат бошӣ, брат. Дуо мекунам, ки ба хотире ки гап якқата мезанӣ. Саломат бошӣ, родной, гап нестай. Ҷавоб дар саволот ози да мегарда дар худи Билол, ки Билол, барои чӣ, мақсад, ҳамин хел чира ту да ман муроҷиат мекунию официальный чи дани ягон сохторда чӣ ба? Ана, метавонам ҷавобша битем? Ман ёро дар рӯшон гуфтум, ки ҳама та гуфтум, ҳукумат рӯзаш меша, мекаша, мебара. Задагиан ки дар тавоб ки мара айдуму мегаштан, следить мекардам. Ман мисли як наём нигаҳхона мебурандам, модар магон худ биён. Ман мисли натури ку бовар намекунед, шумо мегӯед, ки хеле 21-ум аср ай, лекин бовар намекунед. Ман мисли як ғулом хирм тоқа будам, хонангиём авқот меварданд, задаги синяк хоб будам, мебурандам ку тавои дом онда мара интизорӣ мекашиданд. Мошинои мара ҳамаш сурат гирифта гидам номроша. Салом алейкум, акай Шариф, хуби Алейкум салом. Э, хаб кунен, ҳам одам гап зана, бародаро, ҳамҷа мақсад хеле вай накунен, порядке гап занен, ки ҳамун тамошобинои ҳами Ютуб да бифаҳман, охи тамошобино бифаҳман, ки дар бораи чӣ рафтеси. Оли ҳамин мардум рост мега, акай Муҳаммадҷон, агар як акай Муҳаммад, яка Муҳаммадҷон, бахшиш, барои ҳама бахшиш. Барои чӣ ки ҳами як одам агар дар ҳами Москва ойликша нагирад, тамоми Тоҷикистон дар акша меояд. Ҳамин хел аст. Аки чӣ хел и бародар иқа проблемаи сахтая, я семья ш ё я тағоиш, я хешиш нарав, дар я амният нанавис, чӣ хел ту дари Мошалло, бародар. Чӣ ба як бор, чӣ ба акаҷон, ина мисол, як хатогӣ мекунӣ, 10 нафар мияд участковый дари хона. Акай Билол худаш аз ҳуқуқи худаш истифода накард, дид ки дар таи хона мақсад одама занг зан, биё гӯ, ки мара инам хеле угрожать. Не, чӣ ба ҳамин корро намекунӣ, Билол? Савол дар худат. Ба навбат гап занам, гӯш мекунӣ? Билол темболи гражданин дора. Ана, гӯш как, бародар, МВД доказательство дорам. МВД рафтагем, апам билет гирифт, рафт, ки додарам шиштан. МВД Тоҷикистон рафт, хайро карам, биё гуфтам, рафт, ба худо рафт, заявление кард, гуфт даҳам воқеа дар уҷа шудага. Гуфт меброя, гуфт ай пеш суҳбат мекунем. Деларо қабул накард. Ина факт дари на Ютубда мебинан олди. Инам пули адвокате ҷамъ мекунӣ, барои чӣ намешавад, ки ҳамра бира дар колония ҳам Тоҷикистон бинавис? Ина ози ам пули адвокати ҷамъ Хоб, бача блоги. Агар якаҷон, инами акай сеш, ина акай Муҳаммад ҳаққай нига ҳама тарафдора. Агар ам як агар ҳақ боши ку любой кастара, любой миллат дастгирӣ. Якарамон даст бароса, ё камир бардор руша бинем чи кон боша. И чим фикр, яка най наушник сафедам я соат чи. Хоб, гап за, брат. Наушник сафед гап за. Бародар, ами акам ҳозир дар бораи ҳукумати Тоҷикистон гуфт. Ҳукумати Тоҷикистон ба граждании Россия ягон коре надорад ва эълон кардагие, ки ягон кас дар ҷангое, ки байни мақсад Россия Украина иштирок мекунад, ба мо ягон дахолат надорад и манъ кардагия ҳукумати. Овоз та баланд брор, таға. Шунавидем, шунавидемш. Наушник дори, ака, овоз паста барем барои наушник. Бесен ва AirPods дорад, моне гап зан. Бародаре ки AirPods 2000 барои овозаш тоз. Хаб кунин, охи бишнавемша. Баландтар гап зан, шери на марда гури гап зан. Айна, допустим, Тоҷикистон қабулш накард, ай пуште ки ӯ гражданин буд. Чӣ ба дар Мақсади гражданин Россия ҳай, проблемаш дар ҳудуди Россия шудагиай. Агар шаҳри тоҷикам бошад, шаҳрвандии Тоҷикистона манъ кардагиай. Бародар, рафта гражданин Россия шудагай, проблемаш дар Россия шудагай. То ин бол касе ки дар дахолат мекунад, ғайриқонунӣ ай ва пулшам ғайриқонунӣ ай. Мисол, ӯ медонад, дар қонуни Россия бояд жалбатии кори мақсад ай ҳудуди Тоҷикистон полный берун бояд шавад. Ака, аввал то охирша фаҳмидум, уже и гапта маъноша фаҳмидум. Агар не, и бечора, и ами бачае ки зад янша, бози гуфтание ки Россия помогать накеста, адело ира вай кардеса, угрожать доран, гуфтиян ки на нависи сусу Тоҷикистон барои душарвандиш ира хеле кина. И бечора бирава хча бикша, агане ё бирава терма бишина, чикор кина дар ҷо? Звуки лангулира монен да иҷак. Ана ман хунамекшме бигам. Хай, неки реально шухи я тараф монен, реально и кора и кор безеба, конечно, иҷа да уже одам тупик мешавад. Билол, я савол, Билол, я савол, я савол. Баъди ҳамин видеое ки буромадан Дига блогеро мебинан, амира овозаш намекунам бес агами дига ами ози агар ами Муҳаммад Шарипов агар як ҷода хато куна, ҳама ҷо овоза инаи лангулию замира чиш мекунӣ, ами акай Муҳаммад чиз мега, замира ишуш. Бародаро, я савол тем, я савол тем. Як аз ами чизам мефаҳм. Як аз гап зесем, он то охир гап зан. Гап Муҳаммад Шарипов бестага ҳамҷа ма гап зестам, ма гап занам, мегӯм ҳами лангули исусуш науш чиба гап мезана ба мақсаде ки ҳами як хатогӣ ҳами Муҳаммад Шарипов биёвад, дар тамоми ҷо овозаш мекунанд, разбор ҳама блогеро мехезанд, суни ҳами Муҳаммад Шарипов мезананд. Инаи ду се барнома и қадар гав зеста, ина прямой эфир, и қадар чи, ягон блогер дар бораи ҳами бацан гап назад, ягон гуфти гапҳо гапзани Тоҷикистон набуда дар ҳамин шаҳри ҳами ки рава бига ки ё мақсад вазифадор биёя ҳами бечораро дастша бигирад. Барои чӣ ози ҳама дур шидаги тамошо дорад, ҳама дур шида тамошо дорад, нигоҳ доранд, ки кай касяк бишавад, кай касяк шавад, кай касяк шавад ва дар бораи касяк гап зананд, иза доранд. Ба мебурая гав мезана. Ами рамзияш шава ба Сабаб ҳами эфирам ҳаму шава, ки я ҳаму одамои баланд бинану ҳами чораша бинанда, и эфирам хеле кӯмак мекунад ба фикрам. Ана мақсади видеои мо обращение ҳами ай как раз. Билол бародар, я савол. Баъди ҳами видео, баъди ҳами чизои қадар чи шидеса, мисол мегем, ай тарафи ҳамо атоай кия, ҳамун тарафҳои бандитои сусу туда ягон хеле угроза мугроза омадеса ё ки не, гап хабар ягон чи шидеса ё не? Короче, як шогирдаш занг зад, гуфт, и хена кинем, гуфт, ай бай, гуфт, короче, хена кинем. Ман гуфтам, ай бишин, ҳами овози ман, гуфтам, ростша гап задам, дар пеш гуфтам. Биёра бугӯ ки Билол ина да афт фалоним ина ман чиз. Алло, овоз гум шуд. Гап за, гап за, кия? Манам гӯш кун, э бародар. Гап за, гап. Тоҷико егук тадган низан ки гавзни гавзн тиз дод шу мекун, фаҳмиди? Гурӯҳи 24 ҳам мекун, фаҳмидоси? Ана. Гелендвагено. И далбаю кия бу? Биё бародар, дурум дурум. Мегирам наху била. Ин касе айдурин. Бародар, ту чӣ гуфта равона? Э, я бор ҳама хаб кунем, ман қатъиам гап занам. Кани, гап зан. Ки? Сиёсатмадори чуба қатъи риштроз гап мезанӣ? Ту ку мужик бошӣ, чуба чуба ҳамо кунте нумаш ки риштроз айку нумаш ки бу? Бу. Гап зан. Лангарида мекард. О лангари, ту худат гуфтӣ сиёсат қатъи кордорам нести. Чуба медури сиёсат қатъи мерисӣ ту? Савол. Хаб. Ин масъала ҳеҷ ка гап назана, чун ин масъала шид. Ман қади гап зад. Бобати сиёсати давлати Тоҷикистон ягу гап мезан ки гапзани гапзана тайку пушти кунҷи турмай. Ту эфира перепутать накардаӣ? Ман мегом эфир наху, ман тоҷикум наху бля. Не, ту так, стоп, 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 стоп. Э бача, стоп. Болои сар танишон ка шох пох надорӣ. Рамзия. Хаб. Ту рамзия, гапҳои туан, гапҳои туан. Ина ин садои ғариб мужика. Ман ин ҳурмат мекунам. Ту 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 беғарз айлавод, ту беғарз айлавод боло танишон те. Бачаҳо, Э, ту боло танишон те. Айлавод боло танишон те. Лавот хушук дадоша танишон те. Бо гапзан шуде, бо сиёсатмадор шуде. Ту айлавод боло танишон те, арусак. Я Самир, Самир. Самир, биё хая, ин ауха гап зад, эс кони нишон те ба гап зан. Як гӯши чапарат метон. Самир, Самир, Самир рӯзадори закаи филуни. Э Самир. Самир, рагои гардана дам кардай, то ҳозира мо нафаҳмидесем ту чӣ гуфтанӣ. Пиёна бигирен, даст кунем, бро. Гап заданӣ бе ба хуби гап зад. Гап назан нахуй, ҷаишка ба ту ба кер гап назаеста, блядь. Соз гап. Э Амира, Амира нафаҳмидесем. Бачо, бачо, я минут, я минут хаб кунем, ман Амира гап даброрум, я минут хаб кунем. Ки Самира, биё як бор хушрӯ гап зад, чӣ мегӯӣ ту? Чӣ дард дорӣ гӯ? Я минут. Акол, илтимос, ҷанг накунед, бародаро. Самира. Бе буроред, мо бародар ғам натиҳед, мо шақа нашене. Ки Самир, бе я бачо, я минут, ман қай Самир, Самира, ту чӣ дард дорӣ? Ма дарди ма ватани мара нарасе, хеле ғайбат мекунан наху. Ки расидай? Ки расидай дар ҳамҷа? На рас ватани мана. Ки расидай? Бояд рамзия мекун. А, Рамзия расидай? Ватан мона Рамзия расидай? Самира, Самира ҷон. Самира ҷон. Гӯш киса дачаҳо садқа, ватан мона ки расидай? Э, ҳамара, Қуръон ку хуш пама. Самир, як савол будум. Самир, як савол будум, ака Муҳаммад. Бе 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 Самира, Самира ким куҷо рафтеса? Я секунд. Бачаҳо, я секунд. Савол не. Бе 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 бе. Бе. Шарипов, Шарипов, Шарипов. О брат. Э брат, э биё брориш охмон кадоме аз пиёна я бача, кадоме аз пиёна ям ҷи омада я бача программара гум накард. Биги дафши браво усон. Хоб, бировардумш. Бировардумш, бировардумш. Чӣ дард дорӣ? Нафаҳмидам. Ҳамуро гуфтестам, охи ватани мо ай паҳат мегӯй, мо дар иҷа бегонаем даи. Не, дар бораи ватан гап ватан берун ҷай кеси сату. Миллатпарастӣ накунед, бародаро, ҷанг нахӯред, миллатпарастӣ накунед. Э ма ма ҳами одам эфира перепутать карда ками одам. Э майли ҳама, майли ҳама мега ки, майли ҳама мега ки садои ғариб шер нарай. Дигата фалон кунем, мега садои ғариб шер нарай. Бародаро, ин шакале буд ки, он шакале буд ки фитна андохта сайда эфирда, как будто ҷамъа шиштагия против давлат, против ватан, кадом ғозе аст буд, мненияш ҳамихали буд туха. Охи пар мо дар инҷа бечораи Билола гап задестем, проблемаш. Берун рафтем, биё, мавзӯи пештара чӣ буд? Нашод ҳамун гап. Сарбачако картала бира, гуфт адвокат мара занг зад, то нағма кардана битео картара битед, адвокат мара занг зад, накун кори дига кине, ё саволои мустаҳкам дидида. Тема, тема и акабе, тема и акабе, темара кун куҷо бурдем? Темара дар Ами бача кади мусагӣ дорад, ки значит ҳеҷ ка вақт дастгирӣ намекунад ами одам. Як бор ами ду тараф худат бибин, ами одам значит минус дорад, ки амира ҳеҷ ка поддержка намекунад. Боз ами ҳақ боши, любой кас тара поддержка мекунад. Ма гӯш кунем, бародаро. Поддержка мекунад. Поддержка мекунад. Ин гапа барда киса думон, ман як чиз аз жизни худам мегум, акай Муҳаммад. Дар Россия мошин дар пешеход задакам, шаб соати 1. Кес, короче, заявление навис, суд шид. Бояд суд шава, уголовный дела шава. Уголовный дела шид, якум суда бурдан, праваша решат кардам. Дуюм суд бояд уголовный шава. Якум допрос ҳам ки праваша решат кардам, дуюмда бояд уголовный шава, дуюм суд шава. Дуюм суд рафтем, мега ту пешхода и хебди, у хебди. Якум суда ҳама видео буд, ки то что инам хел мақсад мошин омадагӣ мена дар пешход салону бесмадон задаги, полный виновата шофир гирифтан, сума додан, 90 градус гирифтан то хӯрдан, ки бо ма адвокат доштам, ба болои адвокат доштанам 90 градус то додан, гирифтан, ма виноват кардан. Қариб мебурдам мошине ки ма задагӣ, мебурдам, созиш мекардам. Исында одам ҳамин иминои тоҷик қадр надорад. Дар темае ки мегӯем, заявление яка гирифтан, фалону бесмадон, любой кор Аллоҳ шоҳида мекунанд, любой кор. Бародар, ту одами қадрноки, ту ҳамира ҳеҷ вақт ҳаёт набо, ки ту дар ҳама ҷо қадр дорӣ, ба шарте ки кисатам ягон чи дошта бошад. Мега ӯ шоир, мега: мард агар нодор гардад, ғайраташ кам мешавад, обу рӯй ӯ бирезад, ҳамчу хокистар шавад. Нутфаи фарзанди нар дар пушти марди қарздор ё арақ гардад бирезад, ё зиғам духтар шавад. Чӣ буд шеър? Айсар бихон, биромада будам. Чӣ буд, як аз шеър хониҷа? Оҳ, ту наомадӣ. Мард агар нодор гардад, ғайраташ кам мешавад, обу рӯи ӯ бирезад, ҳамчу хокистар шавад. Нутфаи фарзанди нар дар пушти марди қарздор ё арақ гардад бирезад, ё зиғам духтар шавад. Анами афсона кам кама дар шеър саҳфадат мекунад. Нодорем, ягон тара мегӯем, ки сурҷа ёрдам кунед, каятонам ёрдам намекунед. Хайна, аймо, аймо, ай даст қами яки на карта мондем дар эфир, дига чӣ кор кунем? Бародаратон, як чиз мегум да, ҳамин чизе ки ҳозир ошкор нест, кори ҳамин акай Билол. Пайғамбар са салам мегӯяд, ки нияти бад кардан худаш бузургтарин туҳмат аст. Дар ҳоле ки мерои ихе мегӯй, ухе мегӯй, ҳамин ҳозир на тарафдориш бикунем, на пасташ бизанем, дастгириш бикунем, дар ҳоле ки худаш ба забони худаш биромад, услоби ҳамон ки ман ҳамин корам ҳал шавам, ман мебиром, ҳамвора доказать мекунам, ҳамвора доказать мекунам, ваъдаи мардӣ дод. Бародар, сари гап рӯз ман чӣ мебиром, бародар, сари гап ҳоз мара шино, ман чӣ айзона биромада, ман чанд сол пас биром, баъд доказать мекунам, бародар. Не, бародар, ту гуфтӣ, ки ҳозир суми адвокати ман битан, кором ҳал шавад, бибиром, доказать мекунам. Ака, ҳамин мардакҳои хуб шоҳид будан, ҳамин гапа гуфтӣ ё нагуфт? Баъзе ки агар ту гунаҳгор набошӣ, мардум бина, факт далер қади бинанд. Зиқ наша. Акай Муҳаммад Шарифов, бовар кун, ман ҳамин хита беҳад сахт малакӣ мекунам, беҳад дафъа чотки ба далел гап. Штаги хестагӣ дар ҳаққи дуо мекунад. Набарем, бачаҳо, гап гап набарен, якдигар ҳурмат кунед. Як секунд гӯш кунед да. Ҳозир одами дурун да биши, чӣ хел барои дурун муҳтоҷан, словкаи дуруна мебинӣ, ку дигар хел роид мекунад. Охе, акай Билол, ҳамоҳо доказать доранд, ки ту гунаҳгорӣ. Доказать доштан. Баъд чӣ метарсӣ, агар онҳо ки доказать надошта бошанд, ту доказать дорӣ, чиба метарсӣ? Дар инҷа барои шиштан Доказать дора надора ки бечора дар кунҷи чиштагиан. Хи бе доказать кида мешинонад? Дунё Ҳамин савол доказать да ки додест? Доказать шинондагиан ка бечора барои Ҳамин ҳамон савол мегам доказать бурун ки додест? доказать бикунӣ. Бля, ман ҳайронам. Нахо одама бе доказать баран шинонанд. Ҳамин савол доказать да ки додест? Гап нест, шино. Бесинда шумо доказать доказать гуфтестен. Вақте ки тӯҳмат кардан, ай ҳамада чизи метарсидагӣ тӯҳмат ай. Вақте ки тӯҳмат кардан, ба тӯҳмат любой хел мешунанд дар кӯчава. Любой хел, агар ҳазор ҳазор гунаҳкорам набошӣ, тӯҳмат кардан, ба тӯҳмат мешунанд. Гапат ҳақ, бародар. Хиёли шумо мекунед, ҳозир дар ҳамин турмо хиёле мекунед, ки ҳама гунаҳкоранд. Не, ай ҳамин ним зиёд ба тӯҳмат шудагианам. Зона будро мебинам, инсони савол дод, ки зона будро мефаҳми куҷара воқеаре просто дар осмон гаштеста. Дар осмон гап назан, бародар. Воқеаро ман сарам гардудам, дидестам чӣ ҳолат аст. Зулм барои ҷанг, одам дар нуждаи. Ака, вақте ки тира туҳмат мекунанд, ту намегӣ, ки ягон доказать дорем, ба кадом сабаб биёре исбот. Воқеа ҳамин видеора акай Муҳаммад карда будиро, ай аввал то охирша тамошо кун, мефаҳмӣ. Ман пурсидум акай Муҳаммад, ки ман чикор кунам, подробности ҳамихе. Ҳамин видеои девонакӣ кардем, инҷа будро ака мебинӣ, коме боши, агар ақиб марака ақиб будурам, видеои девонакӣ кардагем. Ман ҳамиҷа ҳамаша мо тамошо кардем. Ҳамуҷа ҳам марда гуфтеста, ки ҳамуҷа чор касан ва панҷ касан рӯйрост омада гуфтестиян, ки мо дидем изнасиловича, мо дидем. Вақте ки ҳамун марда гуфтеста, ки мо дидем, значит, ҳамун дар гапш места, мегӯям мо дидем, тамом. Чӣ корш мекунӣ? На ягон кор карда метавонӣ? Мегӯям мо дидем. Вот типа Хеле дидем, бо гапа делада номошона. Просто о шоҳидӣ додаган, судья фақат шоҳида нигоҳ мекунад. Бародаро, ҳамин бародара туҳмат кардан, изнасилованӣ, шинонданаш қариб 2 сол под следствие рафт. Ҳамин бакала кори накарда, бакала гирифтагӣ нест, охир накардам. Охир дар ҳамин қашуд, ки факт ҳамин адвокаташ қапида ҳамура рӯзи уже ҳамин вақти суд бояд бутам бовар нишон дод. Ҳамун соати вақташ ҳамин бача дар вообще бигем дар дигар кунҷи территория буда, дигар Москва дада, бигем телефон харидеста, чек чизиш қати ҳамин видео қати ҳамун вақти соат и вообще дар дигар ҷо кор дар дигар. Алоқа буро дидам, ҷа хушкамура бугя зора шо буро анҷам ҳар бошан. Кира. Хулосаи гап, ин коре ки ту кардагӣ, оқа гуноҳам нест. Ман нафаҳмидум, мерам видеода тамошо мекунам, ба мебиём. Видео девона кардагием, тамошо. И карат ки Билол, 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 Билол и карат видеои мара, Билол и карат видеои мара хап, Билол и карат видеои мара девонагӣ мегӯй. Ма меҳнат кардагим, да удалить мекунам трам видеорам ҳамата. Ҳурматӣ накунед. Муҳаммад. Ма давай меҳнат кардагим, ма тира 3 рӯз запись кардагим, ма ура 2 рӯз шаб хоб нарафта монтаж кардагим. Қадр кунед меҳнати ҳар як одама. Накардам. Бас кунед. Ҳами байни касе гап мезана, ҳами гапа гуфтесем, дар ҳаққи дуо мекарди куни ҳам лангули хар гӯ, байни эфира ҷазира накунем, мо гап занем. Охири гапҳои ҳами додари лангулира. Ҳами коро шумо намешава, ҳами кора серьёзно обращаться кунед. Не, бачаи тари дар и Ютуб и шуморо ишон додеса, и ҳар як кадомаш и гапа мезана, ахахаха, и гапа мезана, ахаха. А бача иҷа хархона шуда ку, як кас гап зана, ҳама гӯш куна. Як серьёзный ӯ ҳами любой одам бина, мега ё прикол доран, ё ягон чӣ дорам, мезгарона мерава. А так иҷа одам меҳнат кардия, одам чанд қадар мақсад обращение дора, ҳеҷ каира дастгирӣ надора. Чӯ, тамом, гап нест. Хулосаи гап та фаҳмидум. Акай Муҳаммад, худо чӣ фикр дорӣ нашуд ҳами тема? Худо ябу мнения та хуш рак падрод нафаҳму. Ино баъди бо ту сар мекунӣ. Так, савол да мае ки мнение ма чие? Оҳо, чӣ фикр дорӣ, чӣ хулоса буроварӣ худо? Ма хулоса набуровардам ози вообще. Фикр кардести оли? Барои поли хулоса баровардан мавод достаточно нест. На ча қафо мешидан дар кор. Гап мезани акай Билол ҳама чизро дар корира мебурад, худро нишон мета, доказать шуд, баъд ту мебурад. Я минут. Я минут, я минут. Акай Муҳаммад Шарипов. Ҳоли ҳамин бачаи мардака дар сараш ҳаматон савол додеса, ки чӣ ба тира туҳмат дорам, ту доказать карда наметавонӣ. Ана гӯш кун. Ай қишлоқи химон мегӯм, дар қишлоқи мо як занаки шудор бо як мардаки дига қатъи отношение мекард ва шӯи ҳамун зана қапи дошт. Ӯ зани худаш розӣ буд. Фаҳмидед ҳаматон? Зан розӣ буд қатъи ҳамун гаштанда, не ки шӯш маҷбур кард, ки омада изнасиловать кардагиа бига заявление бинависа. Баъд чор одам, панҷ одам ай қишлоқ ҷӯроша ҷамъ кард, ҳамун мардак зора кардак, дастошон сум додак, рафтан ҳамун заявление нависанд, ки дар Тоҷикистон шидагиа и кор. Ҳамун мардак маҷбурӣ кардагиаша. Ҳамура намедонам чанд сол, ҳоли 4 сола шиштагӣ, ҳоям набурованда. Ана ира занаш занаш ба хоҳиши худаш маҷбурӣ додагия чи? Не, занаш ба хоҳиши худаш додагия, не ки шуш занаша маҷбур кардагия, ки заявление бинависа, фаҳмидӣ? Значит, худо шарманда нашавам гуфта, мардаки бечорара туҳмат карда шинонда. Туҳмат карда шинонда. Ира доказать карда наметонӣ. Ӯ зан ба хоҳиши худаш додагия, зан ба Гӯш кунед, чӣ мегуфта боша, гап зан пси. Я минут гӯш кунед, я минут. Салом алейкум ҳамада. Алейкум ассалом. Эсем Шарипов Муҳаммад, чӣ хеле? Ваалайкум салом, шукрона Аллоҳ. Шумо чӣ хеле, хуб? Мека, раҳмат. Мо мухлиси шумое, ма ҳамира шумо да гуфтаниё, мухлиси шумоам ма. Як ҷаҳон ташаккур, саломат бошед, шукрона Аллоҳ. Раҳмат, раҳмат. Бачаҳо ҳама саломат бошед. Боши, брат, боши. Як соат алло, мегум, як соати ҳаминҷа гӯш кардам, ҳама ҳамин савола мета, ки чӣ ба ту доказать карда наметавонӣ, мега ура доказать карда намеша. Вақте ки ба хоҳиши худаш битаву ва заявление бинависад, ура сафед карда намешавад. Любой мардаки ба ақл, любой мардаки ба ақл пешакӣ аҳамият метиҳад, ки турбара дар куҷо тела мекунад, ки ҳамҷо ягон хатар надорад. Билол. Гапҳоро назанед. Хоҳара ай ютубра рафтеса, ҳама шунавидеса. Мардаки мегум, ҳамин мардаки ба ақл гуфтагӣ одам, ҳамун диққат ки тирам бирава, як кунта биҷмона, тирам ҳамун турбата тилаш мекунад, бача. Конечно. Короче, бачаҳо, Билол, ягон чи гуфтанӣ бошӣ, ягон чи дига добавить карданӣ бошӣ, бугӯ, набошӣ, ман мебуром, агар бихоҳед, мемонам эфира. Барои ман камтар рости гап монда шидам. Так, Билол, Билол нест. Короче, бародаро, ҳамада раҳмат барои иштирок кардан, ҳамада раҳмат барои иштирок кардан. Ман мебуром, рости гап, камтар хаста шидем, барои хеле бисёр бисёри баъд овоз ҳаматарафа, камтар хаста шид сарам. В общем, мебуроем, бо чақчақа мекунем, эфира мемонам, ман намекушам эфира. Боши, саломат бошед. Акай Али рафтор кунед.